салому алайкум созаи нағзен саломатиҳо хубай тамошобинони азиз имрӯза навори мо аз бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза якм қатор 463 контейнер пешниҳод мешавад. аввал распродажара нишон метем, баъд борои новинка доранд, ҳамаша бо нархи арзон пешниҳод кардагиянд. рақамҳои савдогарам мемонам, каседа дона оптум дар кора марҳамат нависен доранд, ҳам дона доранд, ҳам оптоби. ина духтарако бинен ёра чихе хушрӯ сабукакан макасимка ино 50 сомон шидагиянд. ази чанд намуд доранд, чанд рангай. 50 сомон диден, 50 сомон чихе хушрӯ. ана ин намудошам ҳастай 50 сомон каблукдор. марҳамат беҳад. ассалому алайкум апо хоҳарони азиз, чун ҳар вақта ман ҳар яки шуморо ба кор даъват мекунам. ман зани хонашин ҳастам, соҳиби 3 фарзанд. зиёда аз 10,000 сомон аз компанияи Фабелик ман ҳар 21 рӯз маош мегирам. ҳар яки шумоам ҳамчунин ман ба кор даъват мекунам. барои дар ин компания кор кардан ба шумо маълумоти олӣ лозим намешавад. ба коча баромада ягон чӣ фурӯхта гаштан ҳам дар кор нест. шумо аз хона набаромада бо тариқи телефон метавонед ки соҳиби кори беҳтарин шуда ҳар 21 рӯз маошҳои хуб ба даст оред. мо ҳаракат мекунем ки ба осонӣ шумо ба кора ёд диҳем. ягон ҷои қиниш нест занҳои азиз, ягон ҷои тарсу ваҳмаш нест. шумо метавонед ки ҳар 21 рӯз маошҳои хуб ба даст оред аз ҳамин компания. ба худ бовар кунед ва омӯзишҳои мо ҳамаш бепул аст, номнавис шуданаш ҳам бепул аст. барои ҳамин метавонед ки ба ватсапи ман нависетон, ман ба шумо ҳамаи маълумотҳои равон мекунам ва ба шумо ҳамкориро оғоз мекунам. сунак иша бинем бо бабочка дора 50 сомон. иҷада бо ҳастай туфлиш ишам 50 сомон шидагиай. баъд платформа дорам. касе ки платформаро назм мебинам, платформаи фасонам доранд. иёям 50 сомони духтаро. мана каседа дар корай биёем. ҳозир ман борои новинкашонам нишон метиҳам. новинкаам беҳад бисёр омадагиай. марҳамат. ина борои новинка. ино духтарако донада 120 сомонан, оптовиш 100 сомонай. моделоша бинед чихе моделои хушрӯчаай. ҳамаш моделои фасон духтаро. мана иноям ам хела донаш 120 сомон, оптовиш 100 сомон. мана 120 сомон донада, оптовиш 100 сомон. марҳамат. ина бо модели новинка. иша бинен чихе хушрӯай. ай пеш хулоса чанд ранг дора. ина бо ишам амин нарх. диден донада 120 сомонан, оптови боша 100 сомон. мана ин моделша бинен чихе хушрӯай. мана аҷоибак. иноям ҳами хел донада 120 сомон, оптовиш 100 сомон. баъдана патинкошонам хушрӯам бинен туфличо. мана ҳаминоям ҳами хел донада 100 сомонан, донада 120 сомонан, оптови 100 сомон. баъдана иноям моделои новинка духтарако. марҳамат. ина иноям ҳамаш модели новинка. диден хушрӯча. дона 120 сомон духтаро, оптови 100 сомон. хушрӯгии модела бинен чихе фасонай. бо аз ҳар якташ чандтаи ранг омадагиай. мана ишам хушрӯай пеш сабукакан. инам ам хел 120 сомон дона, оптови 100 сомон. хулоса бор бисёрай. диден чихе интихобшон бисёрай ҷада. ҳамаша бо нархи арзон пешниҳод кардагия. инчунин макасимкои новинка омадагия духтаро бинед чихе хушрӯчан. чанд та расветка доранд. донада 100 сомонан, оптовиш 80 сомон. диден чанд та моделои фасон омадагиай. марҳамат. метавонед ки омада ай пеш бинед. бадана ино 80 сомона. дона оптум ана ин модел 80 сомон. мана аз инам чанд расветкаи размеро ҳамаш ҳастанд. оптум дона 80 сомон. материалошон хушрӯай ҳеч намешавад. сифаташ аҷоиботай духтаро. диден оптум дона 80 сомон. раи сангчадороям ҳамин нархан? не. ё чандан? 120 сомон. ана ино 120 сомон духтарако. бинен сиёҳ дора, сери дора. бисёр интихоб шуд. Дона 100.
Наурияда. Ана ряди болора бидин духтаро. Ино 80 сомонан. Диден донада 100 сомон. Марҳамат. Фасони бадан диден. Дона 80, дона 100 сомон, офтовиш 80 сомон. Болоям ҳам хелая? Бале. Қисми болоям ҳам хелахтарако. خلاص دوستان عزیز رقم‌های سوداگر هست در روی اکران شما میتوانند که با نویسنشونه پرره میفهمونتونه که کدومش چند سومه چی خیلی چی نرخ دارن با نرخ‌های ارزان همشه با پیشنهاد میکنن انتخابشون خیلی زیاده اینا دخترو ببینین بار خودشونای دستی اولای برای هوای به حضور میتوانند درخواست کرده خریداری کنن